мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштингирӣ барои гиромидошти хотираи паҳлавонони иттиҳоди шӯравӣ ҷангихун давлатов ва ҳусайн абдураҳмонов дар деҳаи девдори шамсиддини шоҳин баргузор гардид, ки дар он паҳлавонон аз кишварҳои тоҷикистон, узбекистон ва русия ширкат намуданд. соати аввали рақобатҳои инфиродиро сабқатҳои паҳлавонони наврас ташкил медод, ки ғолибони 3 давр бо тӯҳфаҳои арзанда қадрдонӣ шуданд. нерӯсанҷии гаронвазнҳо дар марҳилаи дуюми рақобатҳои асосии мусобиқа сурат гирифтанд, ки паҳлавонони тоҷикистон, узбекистон ва русия давоми 2 соат байни ҳам зурозмоӣ намуданд. натиҷаи сабқатҳои Шариф Назриев, Фирдавс Насимов дар муқобили варзишгари бо маҳорати Русия Дмитрий Якушев натиҷаи дилхоҳ ба бор наовард. Сегодня боролся с Фирдавсом Шариф и с братом Шарифа. Боролись мы упорно, долго, 2 ничьих, 1 победа сегодня. Очень рад, что приехал в Таджикистан, мне здесь очень понравилось, очень вкусная еда, очень дружелюбные люди и, как говорится, Таджикистан бапеш. аз сабади дуюми муддаёни шоҳҷоиза бошад, Ҳақназар Назаров ва Субҳиддин Халилзода музаффариятҳои бештари хешро дар сабқатҳои қаблӣ ба даст оварда, то марҳилаи ниҳоии мусобиқа барои дарёфти шоҳҷоиза роҳ ёфтанд. Сабқати ниҳоӣ ҷолибу диданӣ сурат гирифта, дар ниҳоят қаҳрамони ҷаҳон миёни ҷавонон дар риштаи самбо Субҳиддин Халилзода дастболо гашта барандаи мукофоти олӣ шуд. дигар паҳлавонони номии кишварҳои иштирокчӣ ҳам дар давоми 5 соати рақобатҳо аз худ маҳорати беҳтар нишон дода, ғолибон бо тӯҳфаву инъомҳои шоиста қадрдонӣ гардиданд.